Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон рӯзи 8 октябр дар ҷаласааш Созишномаи Тоҷикистону Чин дар бораи ироаи 800 миллион юан ё ҳудуди 125 миллион доллари кумаки бебозгашти Пекин ба Душанберо мавриди баррасӣ қарор додааст. Хадамоти матбуоти палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон хабар дод ки ин маблағ барои таҳияи асноди асоскунии фаниву иқтисодии лоиҳаи сохтмони майдонҳои қисман калидии марҳалаи дуюми роҳи автомобилгарди Душанбе-Кулма, қитъаи Кальаи Хумб-Ванҷ ва тибқи лоиҳаҳои дигари ба созиш расида пешбинӣ шудааст. дар ҷаласаи Шӯрои Маҷлиси намояндагон гуфта шуд ки матни созишнома бо Чин аз ташхиси мухталиф аз ҷумла аз ташхиси зидди коррупсионӣ гузаштааст ва он хилофи қонунгузории кишвар аз ҷумла қонунҳои мубориза бо коррупсия нест. Хитой дар солҳои охир барои Тоҷикистон ба сармоягузор ва кӯмакрасони рақами як табдил ёфта ба Душанбе ба маблағҳои садҳо миллион доллар ёриҳои бебозгашт расонидааст. тобистони имсол Чин аз ҷумла ба Тоҷикистон беш аз 2 миллион вояи ваксинаҳои зидди коронавирусро бепул дод. ҳамин тавр тақрибан нисфи 3 миллиард доллар қарзи хориҷии Тоҷикистон қарзҳои додаи Чин аст ки асосан барои бунёди роҳҳо сарф шуданд. мақомоти Тоҷикистон қарзу кӯмакҳои Чинро барои таъмини рушди иқтисоди кишвар муҳим мешуморад ва аз он ҷиҳат ҳам тавсиф мекунад ки ба фарқ аз кишварҳои ғарб ё ниҳодҳои молие чун Бонки ҷаҳонӣ ё Сандуқи пул, Пекин дар ивази қарзҳояш шартҳои сахтӣ намегузорад. вале бархе коршиносон бар инанд ки қарзҳои Чин табиати истеъморӣ доранд ва дар оянда дар сурати ин қарзҳоро додани натавонистанаш Тоҷикистон маҷбур мешавад шартҳое ки Чин дар ивази қарзҳояш хоҳад гузошт бидуни чуну чаро қабул кунад.